بدرون بدرونش Конечно, и بیا بسم الله. ای بچه ای چیه که رحمو این فیلتر داره چی داره این filtry ova, hami ova, numrcha, ja bu zlosti ta mai. Hami dikilirovish minada. اینجا Inani o. او تازه مینا بایزمینا O ne ای motor. بچه ما اوی تازه نمیخریم زمینو تصویر مشتبه تا اوی Başlı agar. Ovi mineral era, mineral iskoloka ham acha. паспорт водочистного оборудования вообще аҷоибот ку бай ҳамаями зиминами о тоза мина Barı kitlora. бай теплитора инаи ҷура датчикош буда сета инаи ҷаи чизошан инаи мардак да иҷа филтр мундагиай инаи тартибашаби 10,000 евро бай теплицора ови тоза мекунамет я айнами бучкаҳо мегирифта будааст ина 1 2 3 Kay lavgi megira dayı bu kaptır mekina. о ай уш мегираву тоза мена дайда та мереза U da skvadne avtomatik kuşdan megira u. Famidi. Kırşit membra. Bu kamsiz bu kuşdan meşava. Ay u mea filtr tozamene dayı boçka mereza. Ne yok hati? Teplisa palivad mekina. Tamam mı? машааллоҳ ина зура диди саадло ина иҷа хунае ки ҷои хоихчака абдурахмон уна уҷа ангарша ха ина ҷура диди ина ҳа биё ина меҳмонӣ биёе вақти пиёзчинӣ биёе ха пиёз бичин хароб киш ками ғавста хоб кирабу як моҳ баъд не даже 10 рӯз баъд сар мени борчинира уже 10-15 рӯз баъд буряк савзӣ Savzi, tuşka. ина ҷура хай ҷура ина намиқа имрӯз пага агар насиб боша биёем бирем яке помидор бишунем айхидуна помидор ҳол тарбузо дакҷо будан ҳол тарбузоро бояд биём барамон ин ҳамита ҷура хоб дар амони аллоҳ бошед. Салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.